шӯрои порлумонии Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо 4 кишвар аз ҷумла Тоҷикистонро барои бархӯрди номуносиб бо ақаллиятҳои ҷинсӣ танқид кард ва хостори иқдомот барои муҳофизати ҳуқуқи онҳо шуд. Дар баёнияи шӯро ки рӯзи 16 ноябр ба муносибати Рӯзи байналмилалии таҳаммулпазирӣ нашр шуд, Игнасио Санчез Амор, раиси яке аз кумитаҳои парлумон, аз кишварҳои узв хостааст онҳоеро ба ҷавобгарӣ бикашад ки ҳамҷинсгароёнро озор медиҳанд ва ё ҳуқуқи онҳоро зери по мекунанд. таъссуби зидди ҳамҷинсгароён ва хуносо дар саросари кишварҳои узви Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо дида мешавад, аммо ҳафтаҳову моҳҳои гузашта мо шоҳиди ҳодиса ва ҳамлаҳои такондиҳанда ба зидди ақаллиятҳои ҷинсӣ бахусус дар Озарбойҷон, Қирғизистон, Русия ва Тоҷикистон шудем. Омадааст дар ин баёнияи Санчез Амор, раиси Кумитаи демократия ва ҳуқуқи инсон дар Шӯрои парлумони Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо. Дар ин баёния сабти номи ҳамҷинсгароён дар Тоҷикистонро ёдоварӣ карда гуфтанд тартиб додани феҳрасти онҳо бо баҳонаи пешгирӣ аз бемориҳои сироятии ҷинсӣ сурат гирифтааст. ба гуфтаи Санчез Амор, таҳдиду таҳқир ва ҷиноятҳо дар заминаи бегонаситезӣ ва шиканҷа дар ҷомеаҳои мо набояд ҷой дошта бошанд. Ман аз ҳукуматҳои тамоми кишварҳои узви Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо даъват мекунам, ки ҳуқуқи ҳамҷинсгароёнро ҳимоят кунад ва онҳоеро, ки нисбат ба онҳо вақтҳои ахир таҳаммулнопазирӣ нишон доданд, ба ҷавобгарӣ бикашад. хулоса кардааст Санчез Амор.